Срокаш бучидай, визаш гузаштай. Барои ҳаму ҷаримаш кардан тақрибан $5000. Ин худаш тоқа нестай бародар, ба ҳамроҳӣ оилаша. Ҳар як рӯзи ҳамиҷа ки истодестай $100, $100 кор кардестай, $100. Барои бародар чӣ гуфтанем? Ай блогеро эҳтиромона хоҳиш мекунам, махсусан аз бобои Лангарӣ. Бобои Лангарӣ, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ҳамин навора бигиред, тақсим кунед ба ҳама, ки то ин ки бародарои тоҷик бибинанд, бародарои ғарибу мусофир дастгирӣ кунанд. Ҳамин бародари мо ки дар ҳамиҷа дар мондагиай, ай ҳамиҷа роиш кунем бирава. Бародари азиз, мулки бегона ҳазор кунӣ аз мо нест, ҷигаратро ба худо пора кунӣ ай мо нест. Бародарони азиз, ҳар касе дар ҳар куҷое ки бошем, мо бояд шукронаи ҳамин ватани ободи худмона кунем, ки ҳар каса ватану миллати худаш бардошт мекунад. Кӯмак мерасонад Худованд умри даври баракати ва эмӯ мекардад. Худованд зикрашагию раҳмату нафиат шӯшаи замина бикардонад. Ғарибӣ чашмони тар дорад Худоё, ғами ғурбат ба сар дорад Худоё, тани нимҷон қалби пора пора, ғарибӣ садҳо хатар дорад Худоё. Дуруди Худованд бар шумо бинандагони гиромӣ. Бародарони азиз, ин бародаре ки мо мебинем, ин бародари мо инвалиди чандум группа бародар? Якум. Инвалиди якум группа. Бародарони азиз, ҳамин бародари мо аз Тоҷикистон, бародари тоҷики мо омада дар аэропорти Ҷида дар монда, 4 рӯз дар ҳамонҷа хоб будем. 4 рӯз дар аэропорти Ҷида хоб буд бародаро. Ва ман дар тамос омадам ки илтимос ҳавая барои ягон илоҷ чабиё роиш ку. Ман уже мақсад я фаҳмидам ки чӣ кор карда, хай занг задам, қатиш гап задам. Ҳамин бародари моро штраф кардагиянд тақрибан $5000. $5000 штраф кардагиянд. Ин бародари моро дар масҷиди Меҳқалон кор мекунӣ, дар масҷиди Меҳқалон шаҳри Душанбе кор мекунад бародаро. Ҳамин як бародар гирифтаи мақсад роиш карда, ҳамин мақсад сум ҷамъ карда, гирифтаи роиш карда, ҳаҷи умраш роӣ кард. Ин омадаи мақсад Макка форидаёш бисёри баъд истодаи бародаро, срокаш бучидай, визаш гузаштай. Барои ҳаму ҷаримаш кардан тақрибан $5000. Дуруди Худованд бар шумо бародарони ғариб. Ин навори ман махсус барои шумо ай. Касоне ки пропискоту бучидагиай мақсад мехоҳед сарҳади Россияро убур кунед, манама барои шумо диловаршоро тавсия метавам ки анам хеле мошинҳои баланди бениҳоят фасон дора, метоне ба дили пур инами диловаршоро муроҷиат кунед. Аз номи мо иншаалло ки бо дастгириту мекунад, иншаалло ба хости Аллоҳи бузург ба сари баланд мере, бо ба сари баланд меоӣ. Зиндаву сарбаланд бош. Ин худаш тоқа нестай бародар, ба ҳамроҳӣ оилаша, ба ҳамроҳи оилаша. Мо нахостем ки оилаша ба навор бигирем бародаро. Барои ҳамин аз шумо чӣ гуфтаниём? Аз шумо эҳтиромона хоҳиш карданиём ки ҳамин бародара картаи худша мемонем, рақамҳои худша мемонем, ки мақсад ягон маблағе ҷамъ кунему ҳамин бародара ҳаминҷа бигирем, равон кунем. Рости гап, инҷа пеши мо омадагиай ширкати Қори Фаррух омадагиай. Ҳаминҷа мо дастгириш кардесем, хӯрокаша додесем, ба ҷои худ таъминаш кардесему ҳар як рӯзи ҳамиҷа ки истодестай $100, $100 кор кардестай, $100. Барои бародар чӣ гуфтанем? Ай блогеро эҳтиромона хоҳиш мекунам, махсусан аз бобои Лангарӣ. Бобои Лангарӣ, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ҳамин навора бигиред, тақсим кунед ба ҳама, ки то ин ки бародарои тоҷик бибинанд, бародарои ғарибу мусофир дастгирӣ кунанд. Ҳамин бародари мо ки дар ҳамиҷа дар мондагиай, ай ҳамиҷа роиш кунем бирава. Бародар, рақами карта дорӣ? Рақамҳои карта чанда? Хеле карта дорӣ? Душанбе Сити дорӣ? Бародари азиз, мулки бегона ҳазор кунӣ аз мо нест, ҷигаратро ба худо пора кунӣ ай мо нест. Бародарони азиз, ҳар касе дар ҳар куҷое ки бошем, мо бояд шукронаи ҳамин ватани ободи худмона кунем, ки ҳар каса ватану миллати худаш бардошт мекунад. Бародар, Чӣ гуфтани бинандагони гиромӣ, чӣ гуфтани? Ҳамон бачаҳо дар гуфтанем ки пештар съёмка ка чизе ки аз дастшон меояд хидмат кунанд, кӯмак расонанд. Ман ҳамин мушкил бигӯм барам. Касе ки наметавонад ҳаққамон ҷавоб кунад. Касе ки ӯро хидмат мекунад, кӯмак мерасонад, Худованд умри дарози баракати атафи эмрӯзшон бигардонад. Худованд зикрашагиушон раҳмату нафиат шӯшаи ҷаннат бигардонад. Худованд бемориашон шифои комил ато кунад. Худованд ба фарзандонашон фарзанди солими солеҳ ато кунад. ربنا آتنا حسنات وقنا حسنات والبنات خیر محمد صلی الله علیه و سلم. Ҳай бародарони азиз, мақсад ҳоли бародара ман медонам, бо ҳамроҳи оилашай илтимос ҳар чӣ метунед тезтарак ёрдам кунем, бародара роҳӣ кунем ки ҳар як рӯзаш $100 $100 кор кардаистай. Хари 300 чанд риёл мақсад хӯрдаистай, штрафш мешавад. Оилаша ҳар душонан беҳад бисёр бад вазмин мешавад. Барои ҳамин тест ҳар чӣ тезтар метунем, ҳамин яна рақамоша худаш гуфтагиай, дар ҳамун картаи худаш чанд суме ки ҷамъ мешавад равон кунанд, то ин ки штрафша биспорем, ҳамин бародара бигирем рӯӣ кунем. И миллатҳо намегӯянд ки ту мақсад инвалидӣ ва ту чӣ, раҳгашта наметавонад ин бародар сол. Бо ёрдами мақсад ҳамин оилаш мебара меораш. Барои ҳамин ман чӣ гуфтанам, илтимос ҳар чӣ тезтар метунем бародара дастгирӣ кунем, бигирем равонаш кунем. Рақамҳои душанбестӣ чанда? 902 22 29 78 буда. Ина рақамҳош бародаро, ина ҷамо менависем рақамҳои душанбестӣ тиша. Илтимос ҳар касе ки метуне як зарраям боша, 1 сомонай, 2 сомонай, 3 сомонай, чанд қае ки метуне илтимос я маблағ ҳамия тезтар, ҳар чӣ тезтар шава хубе бародаро. Барое ки ҳар як рӯзи $100 кор мекунад. Бобои Лангари, Қори Фарух, ҳаёту наброре, илтимос ҳамира бигирем дастгирӣ кунем, ҳама каса маблағ ҳамия ҷамъ кунем, бигирем роиш кунем. Бародари мо аз ноҳияи Фархорай, аз ноҳияи Фархора дар Душанбе квартираам будӣ, мегӯяд дар Душанбе квартирату ҳа дар он масҷиди Мехалон таспеҳ мефурӯхта, мисвок ба ҳам хеле чизо машғул буда. Барои ҳамин маҷбур шида дамо бурмада. Илтимос ҳамия дастгириш кунем, я маблағи ночизе ҷамъш кунем ки то ин ки ҳамин ҷа бигирем равонаш кунем. Боқимонда Аллоҳ ҳама танигаҳо бошад, зиндаву сарбаланд бошед.